388,567 сомон ай рӯзе ки кор дромадай ҷумъаева шукрона инами қадар пула гирифтай подписчико ва ғайр аз вай барои кӯдакдор шудан ширкати Фаберлик ҳар моҳ ширпулӣ метиҳад ки мемонам бинен чека чанд қадар пуло гирифтагай барои вай бо отдельно барои нағз кор карданаш инай бонусҳоро гирифтагай бо отдельно ойлику пойлику подписчико 20 рӯз пас инами қадар ойлик мегиранд пачкаи 200 сомона фаҳмидесте ясум дусум не бизнесменам қакор намекунанд бешухӣ одамо чанд соли кор мекунанд ҳами қакор намекунанд не ки занакои хонашин почему-то дар хона шиштагӣ инами қадари пул кор кардестиан ҳама ҳайронай ва ҳастай дар мобайни шумо якчанд нафаре ки бовар накардестай ватсапда бинавис ҳама кор апаиш кунона худаш мефаҳмонатона иҷа маҷбурӣ нест ту худат кор мекунӣ як бор ойлик бигӣ тамом дигаи кора сар наметӣ ай хона берун набромада дар хона шиштагӣ кор бури хоната када кӯдаки майда дорӣ майли авқот мепазӣ майли дар як рӯз худат ҷидо мекунӣ вақта форат 1 соат форат 2 соат кор мекунӣ чанд соате ки худат да мефора ҳам қадар зиёдтар кор мекунӣ барои ҳамин ҳози будро ватсапда бинавис кора ёд бигир